дар зиндагии мо ҷангу ҷанҷол нест. ман мехоҳам ҳама вақт оромиро дошта бошам. бо пул зиндагӣ ва хурсандиро харидан намешавад. ман мард шудам. Друзья, я с вами, я вернулся. бине ҳамаи кӯдак телефон гирифта фаҳмиди тай дилиш чизе дора гуфтестай ана яй суханои худаиш уҷода ки гап мезананд камераш кадестанд ура баснават кадагиян кам хе гап за ура маҷбур кадагиян кӯдака ёзи биёруша унҷода гуфти худаш айпад чақати айфону телефонаш битае бозичаша битае чипсиш бихар ходоку бургериш бихар чизиш гӯй мекуна оё кӯдакои инвалиданд фалаҷи майнаи сар меганда илми психология ҳам хелиан бо хачо на хачо калон мешавад на ақлшон калон мешавад хабайни катакатода ям хеле гаш гапзанира ёд гирифтам таи кишод гапзадан будана ёд гирифту неки просто ма тарафдориш намекунам ганда кори нитокадаю ахурат мекунед ма ба он хотир гап задам ки семьяша лезид мекунед тамоми веси авлодша ахурат кадесин ҳамон барон худаш гуфтеса ки ахурат накунед нитой охи просто нитой ахурат кардан чи дар кора кӯдак ҳай бегирен ахуратш мекунед фалон кунед бемадонат кунед метавута бача тарс ай аллоҳ дигар дар вуҷуди шумо намонда чи суханрония чи гапзания як кӯдака мехезан як гапҳои мегам ба худо мозги сарат ҷӯш мезана фаҳмидӣ просто но сари чи гино карданаш видои наханегам камхали ахуратҳои бемаънӣ мекунед ҳай ба я бача тоҷик ҷана мезеварад ной нак подарам одама гап мезанам медрои мара ахурат мекунед шағоло ма видеора кадам эфира кишодам ки кадоми гап дора бидроя гап занам мебинан эфир дорма намедоранд духл намекунанд гап зананд дар он ахурат ҳаменаисан мебаранд мераванд медрои дар каналаш номи фамилияш да қери аламати сакта эюя нависандаги сурати Криштиану Роналдоро мондай дета ҳоҷимирзо портофтагиай дета ге занакоилича портофтагиай аҷоиб одамо дар замони мо ҳастанд худо ҳидоятон кунад накунед ахурат нитоай бифаҳмонед хайна гап дорем бирин бифаҳмонедаш